ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. имрӯз 9 сентябри соли 2025 аст. рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро ба якояки шумо муборакбод мекунам. Ва аз сабаби оне ки ҳар сол мавсими кори мо, яъне наворбардорӣ дар тӯю маъракаҳо дар қисмати деҳотҷо баъд аз анамин 15 сентябр ё баъд аз охирҳои сентябр сар мешавад. Яъне аз октябр сар карда ба то баҳора барои мо мавсим ҳисоб меёбад, яъне сезони корӣ. аз ин барномаи ман шояд бисёр аъзоҳои канали мо аллакай хабар доранд, аммо ман хело аз ин пеш кардагӣ ки будам барои аъзоҳои нав ман мехоҳам ки як маротибаи дигар такрорам шавад гуфта бошам, зеро ки намехоҳам ки ягон маротиба нони касеро бо фиребу найранг хӯрда бошам ва бо рекламаҳои ноҷо худамро реклама кардаву заказ гирифтаву тӯйдорро ноумед карда бошам. Зеро ки ҳар як инсоне ки барои мо занг мезанад ё тӯю маърака дорад ё як хурсандӣ дораду барои мо бовар мекунад, дунё ба умед мегӯянд ку як дунё ба умед одам гуфта як бовар карда хоб ҳамин кори ман наз гузарад гуфта истода барои мо муроҷиат ки мекунад, намехоҳам ки найрангу фиреб карда бошам. ба ҳамин хотир барномаи имрӯзаи худро ба ду қисмат ҷудо мекунам. яке қисмати аввалро барои он шахсоне ки вақти хелоҳо танг доранд ва сухани дарозро гӯш кардан надоранд кӯтоҳ мефаҳмонам ва баъдан шарҳ хоҳам дод. агар шарҳ надиҳам бисёриҳо шояд маро нодуруст мефаҳманд ки чӣ хел ин хел будааст гӯён. хоб барои одамоне ки вақташон танг аст, шумо аввал ман як чизро муроҷиат мекардам ки шумо фикр накунед ки ҳамин навори ман шояд ки ба бисёр одамҳои заказ мекарда бо ватсап равон мекунам ҳамин наворро. шумо шояд дар ҳайрат монед ки барои чӣ ин бача барои ман ин гуна муносибат карда истодааст. инро шумо ба ҳисоб гиред ки ин навори умумӣ аст. ман намедонам ки ҳозир бо кӣ суҳбат карда истодам ва ин наворро ба кӣ равона мекунам. ба ҳамин хотир маъзарат медоред агар ки ба ҳурмату эҳтироми шумо нарасида истодагӣ гуфта шумо фикр карда истода бошед. ба ҳамин хотир қисмати аввали навор аз ҳамин иборат аст ки хулосаи гапи ман дар ин аст ки гуфта монам ҳар он инсоне ки барои мо муроҷиат мекунад барои фармоиш кардани касбу кори мо, яъне моро заказ мекунад, мо танҳо ба онҳое хизмат расонида метавонем ва мехоҳем ва хизмат мекунем ки пойбанди домони худои якто бошанд ва таваккали корро аз худо донанд. агар кафолат мехоҳед, агар гарантия мехоҳед, агар мехоҳед ки 100% дил пур мо ҳамун чизу чораи шуморо ба дасти шумо расонем, мо закази шумо қабул кардан наметавонем. зеро ки мо низ як бандаи эҳтиёҷманду оҷизи парвардигори яктое ҳастем ки пешонаи худро намедонем ки дар пешонаи мо чӣ навистагӣ аст. зеро ки мо ба як дона флешкача такя карда кор мекунем. ман ба худам бовар надорам, ҳоло ки ба он флешкартае ки бо он 1 солу 2 сол мо кор мекунем. ин буд хулосаи гап. акнун мехоҳам ки барои одамҳое ки вақташон ҳаст камакак муфассалтар фаҳмонам ки то ин ки моро дуруст фаҳманд ва дар сарашон ҳамин хел фикрро нагиранд ки ин чӣ хел будааст ки мо пул метиҳему бо чизи мо як гарантия намедодааст ки дар дасти мо расонад. бародари азиз, акоҳо укаҳо, падарони бузургвор ё модарони гиромиқадр, ҳозир ҳамин рӯзҳо мебинед ки хелоҳо ҳодисаҳо садамаҳо хоб фавтиданҳои бесабаб ҳатто рух дода истодааст. ягон инсон намехоҳад ки як фарзанди 18 сола 20 сола 25 солаашро ба куҷое ё аз паи кадом як коре, аз паи риску рӯзӣ ё аз паи як коре буд кардан равон кунаду ва одам равад садама кунад бурад. ҳеҷ кас намехоҳад ин чиза, худо нишон ҳам надиҳад. ҳама вақт хонадони мардуми тоҷик хурсандӣ бошад, аммо ҳақиқат ки аст гуфта истодам. ба ҳамин хотир ҳам ҳар як чиз охири умр дорад. ҳар як кас, ҳар як чиз ва ҳар як ҷондору беҷон фарқ надорад. охири ҳаёту умр дорад. анамун флешкартаҳое ки мо ба ҳамон такя карда истифода бурда мегардем, вай ҳам охири умр дорад. аммо мо намедонем ки охири умри вай кай аст. мешавад аз ҳисоби оне ки фотоаппарат ё камера ё як чиз замикани метиҳад, ҳамин худаш аз дарун акслени метиҳад, замикани метиҳад. мисол ҳар як
ҳолату сабаби техникие ки ҳаст отказ мекунад, аммо аз кор боз мемонад. ман баъзан калимаҳои русӣ истифода мебарам ба хотири оне ки шумо фаҳмед, мана дуруст дарк кунед ва нашавад ки баъд аз оне ки як ҳодиса рух метиҳад, як мисол чизҳое аст ки мо ҷавоб додан наметавонем. мо танҳо ба он одамоне хизмат мекунем ки таваккали корро аз худо медонанд. он чизҳое ки ман ва шумо намехоҳеду худованд мехоҳад, бояд ки мо тан тиҳем. агар тан наметиҳем, дигар касе заказ кунед, мо заказ накунед, мо зӯрамо намерасад закази шумо буд карда додан. ба ҳамин хотир ҳар як чиз охири умр дорад, сӯхтан дорад, як тамомшавӣ дорад, ё ки як ба баъзе батареяҳо мо такя карда кор мекунем ки вай батареяҳоям мешавад ҳолате ки месӯзад, дарунаш схема дорад, месӯзад ё метаспад, ё ин ки аз кор боз мемонад, ё тамом мешавад умраш. як ҳолати дигар мешавад ҳолате ки аппарата дар мегиронед, дар намегирад дар даруни ту. ва мо нахостем, мо намедонистем. гуфтанатон мумкин аст ки дар хона бояд проверка мекардӣ, дар хона бояд ки як маротиба аз назар мегузаронидӣ, 100 маротиба аз назар мегузаронед, ту меред дар мегиронед, дар намегирад, дар кор шавад. фаҳмидед? ман барои чи ин суханҳоро мегӯям? ба он хотире ки ман бо чашмони сарам мебинам ки ман ки наворбардор ҳастам, аз ҳолати наворбардоро бохабар ҳастам. мана як бародари азизи мо жёстки дискашон кор накарда истодаст. жёстки диск ҳамун чизе аст ки дар ҳамун даруни компютер меистаду тӯя бурда дарунаш холӣ мекунед, дар сезон свет ки намешад дар мо, ҳамин дарунаш яхи вақт 20 30 35 та тӯя очират мешад, мепартоед дунё вай. ана ҳамун чиз аст, кор монданаш аст. бисёриҳо ба дарс метиҳанд, дар комментариҳо медарону дарс метиҳанд баъзеҳо ки ҳам программаҳое аст ки вая саломатисе месанҷад, вая тамомшудосагиша мефаҳмад. ҳолате мешавад ки намефаҳмед, свет пасту баланд мешавад, поқу мекунад, месӯзад. агар гӯед ки стабилизатор гир, ҳамин худованд ки нахост, шумо тӯятона да дастон гирифтан наметонед. ана кӯто калта кӯтаи габана ҳамин аст. ба ҳамин хотир баъд боз як шарти дигар дорем. мо мисол шахсан худи ман баъзан мешавад 2 маҳ 3 маҳ 4 маҳ пешакӣ заказ мегирам. ман ҳозир 9 сентябр аст, дар 25 октябр ман тӯй дорам, дар дафтарам навистагӣ истодааст. масалан мисол гуфта истодам. ҳолатое мешавад ки ман ба худам шогирдои хуб дорам, шогирдои тайёркардаи худам ҳастанд. ман кафолат додан наметавонам ки дар тӯи шумо худам шахсан худам ба наворгирӣ меравам ё шогирдонам. баъзеҳо хафа мешаванд, мо тӯя гуфта будем, ин хел мебуд, намегуфтӣ, асаби одамо мерасанд. мақсад шумо як ҷузъе аз шумо заказкунандаҳо, ҷузъе аз ҳамон ҷомеае ҳастед ки бо ҷомеа кор карда мегӯянд дандони оҳанин дар кор аст. зеро ки ҳар кас ҳар хел аст, феълу рафтори ҳар хела дорад, таълиму тарбияи ҳар хела дорад, бо инсон ҳар хел муносибат мекунад. бо ҳамаи шумо бояд ки забон ёфтанамон дар кор аст. як нафар тез мешавад, як нафар сус мешавад. ба ҳамин хотир шумо ҳар гуна инсонҳо ки ҳастед, ман намехоҳам ки нофаҳмиҳо байни мо ву шумо сар занад. ба ҳамин хотир ин қадар ҳам вақти шуморо ва ҳам вақти худамро гирифта ин қадар навор карда истодам ки шумо маро дуруст фаҳмед. агар ба ҳамин чизҳое ки ман гуфта истодам талаботи шумо ҷавобгӯ набошад, беҳтар аз оне аст ки ман бигзор 1 заказ 2 заказ 10 заказ камтар гираму, аммо хотирам ҷамъ бошад. ман бовар кунед ришам гирифтагӣ маълум нест. агар риши ман барояд ришам саб сафед аст, ман ҳоло ҷавон ҳастам, аммо ришам саб сафед аст, мӯи сар рехт аст, рафт аст, мӯи сар намондааст аз сар. барои чӣ? ана ҳамин ғаму андӯҳи тӯи мардум ки сиҳат саломат супорем, худо ки маъқул шавад, худо ки ҳамин ношукрӣ мисол наълат накунад, аз нони намаки додааш розӣ бошад, димоғаш чоқ бошад, дар кӯча бинем нагурезем, ягон ҷои тӯяш проблема нашавад. ҳозир баъд бовар кунед тамоми техника, технология, ҳама чиз аз хитое ки мебиёяд, ҳама вақт ба стандарти хоҳиши ману шумо ҷавобгӯ нест. флешкаҳо бекора мебиёд. баъзан мешавад хеле кадрҳое ки мо сиёнка мекунем, мебарем дар компютер мемонем фалон кадр, мисол 64 67 68 кадр нишон намедиҳад. сабабаша ман намедонам. агар вирус гӯяд, компютери мо антивирус дорад, ҳар 2-3 рӯз апдейт мекунем. сабаб ҳеҷ чиз аниқ нест, намедонам. асбобо нав, асбобо хуб, замонавӣ. баъдам як ҳолати дигар, шояд ки ин суханҳоро шумо якум маротиба мефаҳмеду ҳайрон мешавед, чӣ гуфт оз ин, чӣ ба он кас ин гапа намегӯяд, ин гуфта истодааст, гуфта фикр ҳам кунед. ин ҳолатҳо дар қисми деҳотҷо дахл дорад, дар қисми шаҳр кор осон аст. ман ба иззати нафси наворбардории шаҳр намерасам, аммо олами наворбардории шаҳр дигар олам аст, олами наворбардории деҳа дигар олам аст. агар бошад ягон касе ки ту чӣ гуфтост инҷа биё
мо ки ту баҳс карда мехоҳем, мана марҳамат рақамам 92 774 82 74 аст. Ман тайёр ҳастам ки баҳс кунам. Ман ҳам наворбардор дар қисмати шаҳр ҳастам, аз дар қисмати деҳот. Дар қисмати деҳот осон нест. Дар шаҳр як аппарататон отказ мекунад, телефон мекунад 100 та камера буд, камерачи аст. 100 та. Такси расида мебиёяд. Аммо дар деҳот ҷои хел нест. Як худатон худ артучи боло меред, вори боло меред, ғазза меред. Аку ман деҳаҳое ки гуфта истодам, шумо баъзетон мумкин наметавонед, ба деҳаҳои кӯҳистониро ман дар назар дорам. Маърака гузашта истодааст, камера отказ кард. дар куҷо заказ мекунед ки вай 6 секунд расида равад, дар 6 сония ана расида равад. Наметавонад рафтан. Зимистон аст, барф. Мавсими мо ки дар зимистон аст, мавсими шаҳр дар тобистон аст, дар ҳавои гармӣ аст. Ин якта чизи дигар фарқияташ мефаҳмонам, вале фарқиятҳо бисёри бисёр ҳастанд. Аммо ба шумо фаҳмотараша ман мефаҳмонам барои фаҳмиданатон. Хоб дар деҳоҷо ки дар зимистон мавсим ки мешавад, дар хонаҳо печкаҳоро алоб мекунанд, гарм мекунанд, ҳамун камперҳову модарҳову маъракаро дар ҳамун хонаҳо ки мегузаронанд. Мо ба берун набаромада наметавонем. Берун мебарем, навор мегирем, аппарат хунук мешавад, ях мекунад, ҳаво хунук аст, сард аст. вақто ки хона ки медаред меҳмоное ки гирам гуфта гарму хунук мешавад, конденсат ба вуҷуд мебиёяд. ана ҳамун контактҳои даруни аппарат байни флешкаю аппарат, худи аппарат окисление мегирад. Конденсат ки мегирад, баъд аз конденсат баъд нам пайдо мешавад, баъд сӯхтан пайдо мешавад, баъд мебинед дар нагирифтааст, баъд гӯед ки хона надародия намешавад, тӯйдор талаботаш хона намешавад, хона даромадан дар кор аст, берун набаромадан намешавад, баромадан дар кор аст. ба ҳамин хотир як ҷузъиёти хурдака ке буд ки байни шаҳру деҳот фарқкунанда аст тӯйҳояш. дар шаҳр ресторан беред, боғи чағзад омад ресторан, дар зимистон тӯй кам мешавад, тобистон асосан тӯй мешавад дар шаҳр. ин як ҷуз. дуюм ҷузъиёташ, хоб чӣ хеле гуфтам, дар шаҳрҳо дар ресторанҳо аст. мисол дар шаҳр агар рафту дар ҳавлиҳо ҳам карданӣ шаванду, агар ҳамон рӯз ҳаво бекора ҳам шавад, метавонанд ки фавран ба тӯйхонаҳо тӯяшонро интиқол диҳанд. мақсад метавонанд ки ягон тӯйхонаи безаказ холия ёбанд, срочно мегӯянд ку дарҳол раванд ҳамон ҷо гузаронанд. аммо дар деҳот хе шароит ки нест, дар таги боду борон, дар таги ҳамон барфу тару нам, дар таги чангу хоку бод кор мекунед, кор накунед илоҷ нест. ба ҳамин хотир масъалаи шаҳру деҳот дунёҳои мухталиф аст. дунёҳои мухталиф ҳаст. наворбардоре ки дар муҳити деҳот кор кардагӣ аст, дар шаҳр кор кардан наметавонад. не ки ман бо сари баланду бо забони гӯёву бо ҳамин забони бурро гуфта метавонам ки наворбардоре ҳаст ки дар шаҳр кор мекунанд, дар шароити деҳот кор кардан наметавонанд кор кардан. ин чиз лофу газоф нест, аммо ҳақиқат аст. ҳақиқат аст. хоб боз чӣ шарто? чхеле гуфтам, худам рафтанамро кафолат додан наметавонам, шояд ягон шогирдам мефирсонам, шояд худам меравам. ин чиз номаълум аст. баъдан одамҳое ҳастанд ки тӯяшона мегузаронем, баъд аз 1 сол 1.5 сол мо тайёр шуд, гуфта мисол мегӯем ки фалон вақт ё тайёр мешавад ё тайёр шуд, хабараша метиҳем, мегӯем, баъд мегардам, баъд баъди 1 сол 9 маҳ 8 маҳ 2 сол 3 сол баъд яке да калошо мезанад ки тӯй карда буданду ҳамун навори тӯй чӣ шуд. мо ба ин чиз кафолат додан наметавонем. хонадони мо архив нест. одамое аст ки чизи худаша эҳтиёт кардан наметавонад. мо вазифадори чизи ягон киси дигара эҳтиёт карда гаштан надорем. мана ин чиза ман гуфта истодам ку тӯятона гузарондем, 1 маҳ 1.5 маҳ пас суроғ кунед, ёбед гиред да дасти мо, ёбед гиред. баъдан бисёр одамое аст ки баъд аз гузаштани тӯяш намегирад, умуман лозим нест. охир амрӯ раз лозим набошад, заказ кардан дар кор нест. намеқи аст чизе ки лозим нест, заказ кардан дар кор набуд, охир одам як кори дигаша мебинад. баъд як нуқтаи дигарро мехоҳам қайд карда бошам ва ногуфта намонам ки баъд аз оне ки мо тӯи шуморо месупорем, шумо 10 шабонарӯзро ба назар гиред, аммо мо 15-20 рӯзро ба назар мегирем. 15-у 20-аш кафолат нест. 10 рӯз мо тӯи шуморо дар компютери худамон нигаҳ медорем. шумо флешкартаи худатонро 2 то мекунед, 3 то мекунед, ё ба ягон компютери хешадо мепартоед. умуман аз пайи анамун чизатонро гум накарданаш шавед, ғамаша хӯред. шумо ва як гум карданатон ҳаст, шикастанатон ҳаст, сӯзонданатон ҳаст, дар об ғалтонданатон ҳаст, як ҷо гузошта аст, фаромӯш карданатон ҳаст.
عموما بعد از 10 روز و 15 روز ما جوابگر نیستیم که یک مرتبه دیگر به شما ضبط رو یافته داده توانیم، زیرا که ما وی رو نگاه داشته گشتن نمیتوانیم و چیزی کلان است. ما کار میکنیم از کامپیوتر ما این چیز رو. بعد بسیاری ها بهانه میکنن که یک ماه 2 ماه پس میگن که فلشکه موندیم هیچ چیز نبود در درونش. ما میگم نخود تا به حاضر یگان مرتبه نمونده باشید، اما تلویزیون نداشتیم یا کامپیوتر نیافتیم، ما عزادار بودیم یا این بود یا اون شد و چیز اکنون به ما وابسته نیست. یاوید بود، ماند بود، بینید بود. منم قدر گپ است. بعد حالتایی هست که بسیاری ها زکاس میکنند و روزها تغییر مییابد. بعد ما که نتونستیم خفه میشن، همین وقتا که زنگ میزنید چی حالتهایی که کدام روزها چی کارهایی که دارید یک باره گوید که ما نویسته گیریم که در همون روزی که شما گفتید دیگر جا وعده نتیم. بسیاری ها میگن که مثلا شنبه یک شنبه توی ما توی میگذاریم یا تلفن میکنن روی دوشنبه روی بینا یا یک چیز دیگر یا یک مراسم دیگر یا خداها می آمدن. آینه وقتش نگفته بودید که خاین شما باید خودتون دانید میگید. من چه خودم میدونم شما چه که زکات چیزی که زکات نکردید. به همین خاطر این یک قسمتی کار. در اصل باید که من این نوار رو نکنم از روی کسب و کاری خودم، مثلا از روی کاری صاحب کاری من باید که این خیلی نوار رو نکنم. من اصلاش باید که رکلام کنم، ما زور میگیریم، ما این بود، ما این شد، ما شما رو طلباتون قانع میکنیم، این میکنیم. اما من باز یک مرتبه دیگر میگویم که مقصد نواری من آن است که شما خودتون رو فریب خورده به حساب مثلا فریب نخورید از ما. من میتونم خودم رکلام کنم، خودم تعریف و توصیف بسیار کنم، اما برای من چیز ضرور است بهترش 10 تا 15 تا زکات کم بگیرم خاطرم جمع. بعد ما کفالت دادن نمیتوانیم که کاری ما به شما 100% معقول میبیاید. هست حالت میشود که مثال یگان کس توصیه میکند که همه نواربرداری ناز و نامی است و همون میشناسد و همه زکات میکند، خودش ندید از کاری ما رو نمیشناسند. ما زکات میکنند میریم خدمت چه میکنیم میتیم، بعد از ما خفه که این چه موزیکا مونده این چه مونتاژ کرده این معقول نشد. آخه برادر جان ما کفالت دادن نمیتوانیم که کاری ما به شما معقول میشود یا نمیشود، زیرا که ما همون هنری که خودمون داریم استفاده میبریم کوای معقول شدن و نشدن ما هیچ چی که هست. حالتی که آدمایی که همون کاری ما سخت معقول است، کاری دیگر آدم معقول نیست، اما هست که کاری دیگر آدم معقول است و کاری ما معقول نیست. بعد یک چیز دیگر حرکت کنید که خود تویدار به ما زنگ زنید، دیگر آدم زنگ میزنید در بین میدروید اگر کاری ما معقول شود تویدار به شما رحمت و تشکر نمیگوید. اما اگر ما یگان کمبودی کنیم، اگر یگان نارسایی کنیم، تویدار از ما خفه نمیشود، از شما زکات کننده خفه میشود که تو همینه برای ما افتادی. به همین خاطر همه حرکت کنید که خودی تویدار زنگ زنید، آدم اساسی زنگ زنید. بسیار حالتایی میشود که یک آدم زنگ میزند زکات میگیریم، یگان وقتی که یگان نافهمی که میشود 10 تا رئیس پیدا میشود، 10 تا. بعد اینش پدری داماد من بودم، اینش من داماد بودم، این امکی داماد من بودم و آدم یا همسایه بود. این خیلی نکنید. اما آدم اساسیه که با گفتی بعضی ها سخنهای محلی گبزنی همون اساسی زنگ زند، انا بعد همه گپو گزار ما فهمونیم، من این نوار در واتساپشون روان میکنیم قبول کنن، منم اون مرحمت خدمت میکنیم. بعد در مسئله اونه که نرخ و نوای ما رو بعضی ها قیمت میشمارن، قیمت نیست. ما کار میکنیم، اسباب میخریم، انجام میخریم، حرکت میکنیم که به پیش رفته باشیم. همه اون پیشروی های ما از همون مبلغ وابستگی دارد. ما به ارزان گرفتن گیریم، بانکروت گفتگی گپ از بانکروت که میشیم، مفلس که میشیم، دیگر فعالیت کردن نمیتوانیم. به همین خاطر همه اون بهبودی و همه اون کاتگی و همه اون کار و بار و فعالیت از پول مشتری میشود. به همین خاطر ما خودمون به نظر گرفته ایستاده نرخ که میگوییم قیمت نیست. خب من اصلا این نوار رو از تجربه ها میگویم. بسیاری ها مثال حالتایی که ما کفالت دادن نمیتوانیم بسیار است. گفتم جاست که دیس پرابلم میکند، اپارات سوختنش ممکن است، صدمه کردن ما ممکن است. خب من یک نواربرداری برادری ما از دهه ارتوچ هستم، خاندانشان پر سوخته خاکستر شدگی است. میگوید کامپیوترها در درونش توی مردم بود، کامپیوترها، کامراها پر سوخته خاکستر شدگی است.
мардак илоҷ надорад. Дар даруни ҳамун компютераш тӯи мардум буд ва ёфтан ки намешавад. Вай ки вақти сӯхтори хона ҳама чиза монда, компютерро берун намегирад ку. Охи зану фарзандашон монда, компютерро тӯи мардум гуфта берун намегирад ку. Ба ҳамин хотир мегӯянд ки як нуқта бас аст, агар шуур аст, варна чу чароғи пеши кур аст. мақсади мо ин нест ки мо беаҳамиятона нисбати кори шумо кор кунему. ман гуфтаму халос хӯрдам гӯям. гап дар сари он аст ки манам 3 фарзанд дорам, сари ёш дорам, падару модар дорам, зиндагӣ дорам, хоҷагӣ дорам. нашавад ки ҳамин як тӯи шумо як проблема шуд, як гум шуд, як кор ношоям шуд, як садама кардаму шикаст, як жостки дискам сӯхт, як флешкартем сӯхт, як аппаратам сӯхт, ё як ҳолати дигар, ё як садама кардам. умуман ҳар ҳолате ки гуфтам ку, ҳар он ҳолате ки шумо ва ман намехоҳам, аммо худои яктои мо шумо мехоҳад, ман оҷиз ҳастам. намехоҳам ки ба як ҳамун сабаби тӯи шумо шуда баъд ҳамин гурехтаю, давлени шудаю, саломатема аз даст додаю. дар сари фарзандакон мехоҳам ки тинҷу ором, сеҳат, саломат зиндагӣ карда гардам. аз ҳамун кори ба ғурбат барои ман лозим нест. нимта нон роҳати ҷон гуфтам. ман беҳтар он аст ки ҳамун закаса нагирам ва як мардикорӣ кунам. ман розӣ ҳастам, аммо аз ҳамун тӯйҳое ки кафолат мехоҳанду баъд ҳазорта шефу шефбала пайдо мешаваду ғаму ғурбатам аз сару гӯшем зиёдӣ мекунад, барои ман лозим нест. мо мехоҳам инҷо як чиз дигарро илова кунам ки ман дуруст мефаҳмам. ман аз ҳамун тӯйгардиҳо ҳис мекунам ки ба тӯйдорҳо ҳам сабук нест. ин як рӯзи мурод, рӯзи хурсандӣ, рӯзи хотирмон, рӯзи муҳимтарин дар ҳаёт. мисол як ҷавон 40 сол баъд аз 40 сол ба воя мерасад, ми чизе мегӯям. хулосаи гап ҳамин аст ки чӣ қадар орзу ҳавасҳо кардаву, чӣ қадар умедвориҳо кашидаву, ба ҳамин рӯзҳо расидаву, бо моро бовар кардаву, умедвор шудаву. инсон гуфта истода, одами боваринок гуфта истода ки закас мекунанд. ман ин чизро дуруст мефаҳмам. аммо анамун тӯйдор ҳам бояд ки моро дуруст фаҳмад, ки мо ҳам намехоҳем ки сархам, рӯйчиркин, мегурехтагӣ шавем. мақсад мо ҳам мехоҳем ки ба сари баланд супоридаву пуламона гирем. ман мебинам бисёр наворбардорон бечораҳо медаванд. мо ҳам ба ин ҳолатҳо афтодем, аммо худоро шукр ки ҳамон одамҳое ки дар ҳамин гуна ҳолат бо мо сар ба сар шуданд, номард набуданд. моро дуруст қабул карданд, моро дуруст фаҳмиданд, меҳрашон дар дил аст. кори мо ҳама хеле як кори рисковане аст. бояд ки тӯйдор ҳам моро дуруст фаҳмад. ба ҳамин хотир пеша ки вақто ки заказ накарда ҳамин чизҳоро ғамаша хӯрда гиранд, беҳтару афзалтар аст. саодатмандӣ, зафармандӣ, насиби якояки шумо дар хонадони кулли мардуми тоҷику тоҷикзабон тӯю тӯйхонаҳо шавад. мо равем хизмат кунем. парвардигор ҳамаи ҳамин шаҳу домоду арӯсҳое ки хонадор мешаванд хушбахт кунад, соҳиби фарзандо кунад. ҳолатҳои ғамгинӣ бисёр аст. бисёриҳо вақте ки тӯяшон гум мешавад ё як қисмати тӯяшон гум мешавад, мисол мешавад ҳолате ки як қисмати тӯй гум мешавад, ё мешавад ҳолате ки пурра гум мешавад, кор ношоя мешавад, ҳам хел мотам мегиранд ки худе мегӯяд осмон омад дар замин зад. мусибатҳои аз ин рӯзҳо сахт бисёр аст. дар рӯзи тӯяшон шаҳу домодҳо фавтидан ҳам дидем. падарҳо фарзанди шаҳ мекардагиашона аз даст додан ҳам дидем. садама ҳам шуд дидем. хулосаи гап ин рӯзоя парвардигор ба ягонтаи шумо нишон надиҳад. аммо шояд ягон ҳолатҳое боз бошад ки ман дар хотирам наомад ва барои гуфтан фаромӯш кардаму. ягон ҳолати дигаре ҳаст ки мо сеҳат саломат тӯи шумоя супуридан наметавонем. мо ҷавобгар нестем бародарҷон. агар кафолат мехоҳед ба рақамҳои мо занг назанед, дигар наворбардора бинед. агар шумо гӯед ки чӣ кор кунам ки эҳтимолияти гум нашудани тӯи ман зиёдтар шавад, шумо 2 компания наворбардор ҷазанед. 2 камера намегӯям. мешавад ҳолате ки моям 2 камерагӣ заказ мекунанд. ин дигар масъала аст. жосткидис сӯхтанаш мумкин буд ку 2 камера мебарем да як жосткидис холӣ мекунем месӯзад. ин дигар ҳолат аст. 2 компания, 2 шахси мухталиф
2 نفری алоҳидаи шумо заказ мекунед, эҳтимолияти гум шудани тӯятон камтар мешавад. Гарантия нест беам. Агар худо нахоҳад 10 та ҷиғ занедам тӯятонро намегиред. Аммо эҳтимолияти кафолат зиёдтар мешавад. як ҷавон ташаккур барои инсонҳое ки аз дуриҳои дур, аз берун аз ноҳияи худамон, умуман аз тамоми кулли гӯшаву канори ҷумҳурӣ телефон кардаву заказ мекунанд ё ин ки фармоиш медиҳанд ва ба мо бовар мекунанд ки тӯи моро гузаронида диҳед гуфта. зинда бошед, шаби хуш, саломат бошед.